ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абабдуллоҳи Рӯдакӣ рӯзи дарҳои кушод баргузор мегардад ва хонандагони синфҳои 11 тамоми мактабҳои шаҳри Кӯлоб ва минтақа ба ин ҷо сафар мекунанд ва аз вазъи таълиму тарбия ва шароити таҳсил огоҳ мегарданд. бояд қайд кунем ки донишгоҳи давлатии Кӯлоб таърихи 76 сола дорад ва то ба имрӯз дар донишгоҳ 10 факултет фаъолият мекунад ки инҳо факултети филологияи тоҷик ва журналистика, факултети филологияи хориҷӣ, факултети филологияи рус, факултети физика ва математика, факултети омӯзгорӣ ва фарҳанг, факултети химия, биология ва география, молиявии иқтисодӣ, иқтисод ва идора, таърих, ҳуқуқ ва муносибатҳои байналмилалӣ ки ба ҷуз ин факултети тарбияи ҷисмонӣ ва омодагии дифои ҳарбӣ. бояд қайд кунем ки 57 ихтисос дар донишгоҳ амал мекунад ва арзонтарин шаҳрнома дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб мебошад ки нисбат ба дигар донишгоҳҳои ҷумҳурӣ 4 маротиба шаҳрномаи таҳсил арзон аст. мо ба рафти чорабинии рӯзи дарҳои кушод ба донишгоҳи давлатии Кӯлоб меравем ва аз ин чорабинӣ ба шумо иттилооти бештарро ироа месозем. санаи 2 марти соли ҷорӣ дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абабдуллоҳи Рӯдакӣ рӯзҳои дарҳои кушод баргузор гардид. дар ошёнаи аввали бинои нави донишгоҳи мазкур намоиши дастовардҳои донишгоҳ, омӯзгорон ва донишҷӯён ва маърази тамошои хонандагон гузошта шуда буд ки ҳудуди 500 нафар хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳои тобеи Кӯлоб ширкат варзиданд. ба довталабон маълумотҳо оид ба фаъолияти донишгоҳ пешкаш карда шуд. имрӯзо ҳукумати мамлакат таҳти сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон ҳамарӯза баҳри илмомӯзии ҷавонон ва навасон шароитҳои хубу арзандаро фароҳам оварда истоданд. имрӯз дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб рӯзи дарҳои кушод эълон шудааст ки ин далоил аз гуфтаҳои болост ва донишгоҳи давлатии Кӯлоб аз рӯи 10 факулта дар 57 ихтисос имсол довталабонро ба донишгоҳ қабул менамояд. чӣ гунае ки хонандагони муҳосиби таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Кӯлоб дидан карда истодаанд, донишгоҳ шароитҳои хуб ва бисёр арзандаи таҳсилро дорост ва аз ҳамаи довталабон мо даъват ба амал меорем то дар интихоби худ донишгоҳи давлатии Кӯлобро интихоб намоянд. пас аз намоиши дастовардҳо дар толори фарҳангии донишгоҳ бо ҳамроҳии хонандагон, Холиқзода Айниддин ноиби ректор оид ба таълим, Шарипов Анвар сардори риёсати таълими донишгоҳ, Худойдодова Шарофат ноиби ректор оид ба муносибатҳои байналмилалӣ ва деканони факултаҳо суҳбати озод намуданд. нахуст сухани ифтитоҳиро ноиби ректор оид ба таълим Холиқзода Айниддин оғоз намуданд. сипас Худойдодова Шарофат ноиби ректор оид ба муносибатҳои байналмилалӣ суханронӣ намуда ҳамаи хонандагонро ба донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абабдуллоҳи Рӯдакӣ даъват намуданд ва интихоби довталабонро ба ин донишгоҳ тавсия намуданд. боқимондаи вақтро бо саволу-ҷавобҳое ки аз ҷониби хонандагон дар бораи донишгоҳ ва факултаҳои гуногун дода шуда буд гузарониданд ва ба ҳар як саволҳо ҷавобҳои саҳеҳ ва пурра гардонида шуд. як қисми саволҳо мутааллиқ ба факултаи таърих, ҳуқуқ ва муносибатҳои байналмилалӣ рабт доштанд ки ба ин саволҳо ноиби ректор оид ба муносибатҳои байналмилалӣ Худойдодова Шарофат посух доданд. ҳамчунин деканҳои факултаҳо Абдусамадзода Эраҷ Абдусамад, декани факултети филологияи тоҷик ва журналистика ва Шарипова Одинамо, декани факултети филологияи рус, доир ба таҳсил дар факултаҳои номбурда баромад намуданд. Пулотзода Раҳмия ҳастам, донишҷӯи соли сеюми донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абабдуллоҳи Рӯдакӣ, факултети филологияи тоҷик ва журналистика. ман соли сеюм аст ки дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб дар ҳамин факултаи номбурда таҳсили илм менамоям. донишгоҳи мазкур бисёр ҳам донишгоҳи хуб буда, тамоми шароити имкониятҳои зарурии таълимият дар ин донишгоҳ фароҳам гардидааст ва аз ҳар яки мо донишҷӯён фақат талаб карда мешавад ки нисбат ба хондан ва сатҳу савияи дониши худ аҳамияти ҷиддӣ дода дар рушду такомули ва тақвият додани савияи дониши хеч ҳарчи бештар кӯшишу талош намоем. ва донишгоҳи давлатии Кӯлоб бисёр ҳам омӯзгорони соҳибкасу тахассусманд дорад ки метавонанд ҳар як донишҷӯро нисбат ба
хондан ва аз бар намудани илмҳои гуногуни замон ҷалб намоянд ва ҳамчунин дар замири ҳар як донишҷӯ тақвият бахшидани ҳисси ҳамун касбе ки интихоб намудааст боз ҳам зиёдтар мегардад. алахусус ман ки дар ҳамин донишгоҳ таҳсил менамоям, маҳз ҳамин омӯзгорон буданд ки бо ҳамун суханои хуб бо ҳамун дарсҳои хубашон тавонистанд ки ҳамин касбро дар дили ман боз ҳам хубтару зиёдтар намоянд ва ман нисбат ба ин касб боз меҳру муҳаббати зиёдтар пайдо намудам. пас аз ҳар як хонандае ки дар ин ҷо ташриф оварданд даъват ба амал менамоям ки донишгоҳи давлатии Кӯлобро интихоб намоянд.